ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Технологияи рақамӣ ва зеҳни сунъӣ барои норишидан ба ҳадафҳои рушди устувор заминаи мусоид фароҳам меорад. ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути қабули стратегия ва дигар санадҳои муҳим ҷиҳати марҳила ба марҳила гузаштан ба низоми рақамикунонӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. То имрӯз дар доираи тадбирҳои андешидашудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кадом корҳо ба анҷом расиданд? бо мақсади шарҳи ин мавзӯъ мо ба студияи телевизиони Душанбе коршиноси агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯз Ғафуровро даъват намудем. хуб, шуморо нахуст ба студияи телевизиони Душанбе хушомадед мегӯем ва мегузарем ба шарҳи бештари ҳамин мавзӯъ ва тавре огаҳӣ дорем бо мақсади вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи технологияи рақамӣ дар иқтисодиёт. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2025-2030-ро солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон намуданд ва мегуфтед ки дар дораи ин 5 сола кадом корҳо ба анҷом расиданд ва чӣ гуна натиҷа имрӯз ҳосил гардид. дар паёми соли 2024 аз ҷониби пешвои миллат эълон гардани солҳои 2025, солҳои 2030, солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия як қадами муҳиме буд, як паём масъалаҳои стратегии давлатро роҳандозӣ намуданд ва эълон гардани солҳои 25 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия албатта дар паёме ки аз ҷониби пешвои миллат эълон гарданд 7 масъалаҳо мушаххасан вогузор карда шуданд ва қайд кардан ба маврид аст ки дар доираи эълон гардани 5 солаи рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия якчанд корҳо албатта роҳандозӣ гардиданд. Имрӯзҳо аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ дар ин самт агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо дастури пешвои миллат соли 2024 таъсис дода шуда буд, як қатор корҳо ба сомон расонда шуданд. Қайд кардан ба маврид аст ки айни ҳол аз ҷониби агентии инноватсия, ниҳодҳои агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ ба аҳолӣ хизматрасониҳои давлатӣ дар шакли электронӣ наздики 200 намуди хизматрасониҳои давлатӣ пешниҳод гардиданд ва наздики 20 000 истифодабаранда аз аҳолӣ аз ин хизматрасониҳо самаранок истифода мебаранд. дар ҳамин радиф қайд кардан ба маврид аст ки тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2025 927 номгӯи феҳристи хизматрасониҳои давлатӣ тасдиқ гардидааст ки бояд то соли 2030 пурра тариқи электронӣ пешниҳод карда шаванд ва албатта ин ҳам дар паёми пешвои миллат соли 2024 дар ҳамон 7 банде ки мушаххасан эълон гардида буд оид ба пурра гузарондани хизматрасониҳои давлатӣ тариқи электронӣ дастури супоришҳои мушаххас дода буданд. дар ҳамин радиф маврид ба ёдоварӣ аст ки заминаҳои институтсионалии рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба маром идома дорад ва соли 2019 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон консепсияи иқтисоди рақамӣ қабул гардида буд ва албатта консепсияи иқтисоди рақамӣ дар марҳилаи аввалаш, яъне аз соли 2021 то соли 2025 барномаи миёнамиллати рушди иқтисоди рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай мутайин намудем. марҳилаи дуюмаш соли 2025 соли 2030ро дар бар мегирад ки мо аллакай вориди марҳилаи дуюм гардидаем ва марҳилаи сеюмаш соли 2030 то соли 2040ро дар бар мегирад. дар ҳамин радиф дар асоси дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2022 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи рушди зеҳни сунъӣ барои давраи то соли 2040 қабул гардид. яке аз масъалаҳои муҳиме ки дар ҳамин стратегияи рушди зеҳни сунъӣ барои давраи то соли 2040 қабул гардида ин ба 5% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ расондани иқтисодиёти кишвар мебошад ва ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳадафи чоруми худро ҳадафи саноаткунонӣ бо суръати кишвар эълон намудааст ва қабул намудани ин санадҳои стратегӣ, ин барномаҳои бузурги миллӣ албатта барои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон бар як марҳилаи муҳим мусоидат мекунад. мо агар дар ин радиф бо таҷрибаи ҷаҳонӣ нигарем, бояд қайд намуд ки дар аксар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз рӯи таҳлили коршиносон ҳиссаи иқтисоди рақамӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварҳои ҷаҳон аз 12 то 36% маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварҳои хориҷиро ташкил медиҳад ва дар ҳамин радиф албатта рӯи кор овардани платформаҳои рақамӣ, яъне ки хизматрасониҳои рақамӣ аллакай аз рӯи таҳлили коршиносон ки дар ин радиф кишварҳои пешрафта ба мисли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, кишварҳои пешрафта ба мисли ҷумҳурии халқии Хитой ки дар онҳо истифода бурдани платформаҳои рақамӣ дар иқтисодиёти миллии худ ва ғанӣ гардондани маҷмӯи маҳсулоти дохилии худ, яъне ки онҳо аз 4 то 16% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ки маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварҳои хориҷӣ ки дар онҳо албатта татбиқи технологияи рақамӣ ва ҷузъиётҳои зеҳни сунъӣ бар алло мушоҳида мегардад, яъне ки
дар иқтисодиёти ин кишварҳои пешрафтаи ҳамин давлатҳо албатта нақши калидӣ дорад. Бояд тазаккур дод, ки имрӯзҳо платформаҳои маъмул ба монанди Facebook, Amazon, Alibaba ё Meta ин платформаҳои рақамие мебошанд, ки аллакай инҳо бисёр ҳам пешсаф шудаанд ва албатта вақте ки мо дар бораи иқтисоди рақамӣ ва инноватсияҳо сухан меронем, ҷузъиёти таркибии иқтисодиёти рақамиро албатта ин платформаҳои рақамӣ ва маркетплейсҳо ташкил медиҳанд, ки имрӯз албатта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин корҳо бо маром идома доранд ва ҳадафмандона ва пайгирона дар асоси дастуру супоришҳои пешвои Муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ниҳодҳои давлатӣ ва дигар бахшҳои хусусӣ бо маром дар ин самт фаъолияти худро равона намудаанд. Як нуқтаи дигарро қайд кардан ба маврид аст, ки тавре ки қайд намуда будем, агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ, ки яке мақоми ваколатдори давлатӣ дар ин самт ба шумор меравад, дар радифи дигар фаъолияте ки хизматрасониҳое ки пешниҳод менамояд, IT парки назди агентии инноватсия имрӯзҳо зиёда аз 80 резидентҳоро ба қайд гирифтаанд ва ин барои рушди соҳибкории рақамӣ, ба рушди технологияҳои рақамӣ ва ҷорӣ гардидани технологияи рақамӣ дар бахшҳои гуногуни иқтисодиёти кишвар албатта мусоидат мекунад. Чунки аз ҷониби ин IT парки назди агентии инноватсия, яъне ки он резидентҳое ки дар он ҷо ба қайд гирифта мешаванд, онҳо аз имтиёзҳои андозӣ яъне ки баҳравар мегарданд ва зимни ба даст овардани имтиёзҳои андозӣ албатта фаъолияти онҳо пурсамар гардида дар бахшҳои гуногуни иқтисодиёти рақамӣ маҳсулотҳои рақамии худро ворид месозанд. ҳамон тавре ки шумо қайд кардед, истифодаи технологияи навин ва ҷорӣ намудани иқтисоди рақамӣ дар мамлакат ин тақозои замон аст ва ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз таҷрибаи байналмилалӣ чунин равандро бо муваффақият амалӣ карда истодааст ва ташаббусҳои байналмилалии президент низ дар ҳамин самт гувоҳи он аст, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамин самт таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва тавре огаҳӣ дорем 25 июли соли 2025 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қадномаи махсус зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қадномаи махсус қабул намуд ва мефтед, ки қадномаи мазкур барои тавсия додани имконотҳои зеҳни сунъӣ дар сатҳи минтақавӣ чӣ гуна мусоидат менамояд? дуруст аст, воқеан аз ҷониби пешвои миллат бо ташаббусҳои беназири пешвои миллат маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2025 қадномаи мазкурро қабул намуд ва имрӯз Тоҷикистон дар сархати tashabbusҳои ҷаҳонӣ қарор дорад. Албатта қабул гардидани чунин қатнома дар манотиқи Осиёи Марказӣ аввалин аст ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт пешқадам мебошад. Дар паёми соли 2024 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки ба ҳукумати мамлакат дастур дода шуд, ки Корпоратсияи миллии зеҳни сунъӣ ва маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ карда шавад. Таъсиси чунин ниҳодҳои стратегӣ барои ҷорӣ намудани зеҳни сунъӣ, барои истифода бурдани имконоти зеҳни сунъӣ дар бахшҳои гуногуни иқтисодиёти кишвар, дар роҳандозӣ намудани лоиҳаҳои муштарак, пеш бурдани корҳои илмӣ тадқиқотӣ дар ин самт заминаи мусоидро фароҳам меорад ва албатта ҷумҳурии Тоҷикистон дар манотиқи Осиёи Марказӣ яке аз кишварҳои пешсаф дар ҷорӣ намудани ва амалисозии роҳандозии қатномаи мазкур яке аз кишварҳои пешсаф маҳсуб меёбад. дар доираи ҳамин дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи июни соли ҷорӣ бо иштироки раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохтмони маҷмӯаи бузурги технологӣ ва инновасионии Тоҷикистон IT Hub Душанбе санги асос гузошта шуд ва меуфтед, ки ҳамин маҷмӯаи бузург ба рушди иқтисоди рақамӣ ва тавсия додани имконоти зеҳни сунъӣ чӣ гуна хизмат карда метавонад? албатта дар доираи сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тавре шумо қайд кардед, аз ҷониби раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба чунин маҷмӯаи бузурги иншооти дар ҷумҳурии Тоҷикистон санги асос гузошта шуд. Ин барои тақвияти рушди иқтисоди рақамӣ, роҳандозӣ намудани имкониятҳои навин, яъне коркарди маълумотҳо, стартапҳо, барои вусъат бахшидани соҳибкории рақамӣ як маҷмӯае мешавад, ки дар ояндаи наздик бо ифтитоҳ гардидани чунин маҷмӯа корҳо роҳандозӣ мегарданд ва рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия дар кишвар албатта бар ало фаъолияти муназзам гирифта барои пешрафти иқтисодиёти
миллӣ як саҳмгузории калоне хоҳад гузошт. Дар ҳамин радиф қайд кардан ба маврид аст ки албатта маҷмӯаи мазкур аз 4 иншооти калидӣ иборат аст ва дар он яъне ки мактаби IT Душанбе, маркази минтақавии зеҳни сунъӣ ва IT парки Душанбе, инчунин маркази тиҷоратии технологияи иттилоотӣ, яъне 4 иншооти калидӣ дар он ифтитоҳ мегардад. Албатта ҳар яке аз ин иншоотҳо, ҳар яке аз ин бахшҳо як масъалаҳое ки марбут ба рушди иқтисоди рақамӣ, масъалаҳои марбут бо ворид намудани технологияҳои муосир, ҷузъиётҳои зеҳни сунъӣ, коркардҳои илмӣ ва инчунин роҳандозӣ намудани таълим дар самти омӯзиши барномаҳои навин мусоидат хоҳад кард. шумо ҳамон тавре ки таъкид кардед, аз 4 иншооти муҳим ин лоиҳаи бузург иборат мебошад ва яке аз онҳо ин маркази минтақавии зеҳни сунъӣ мебошад ва ин марказ дар доираи ҳамон ташаббусҳо ва ин иқдомҳое ки дар сатҳи байналмилалӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карданд амалӣ мегардад ва меуфтед ки маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар доираи лоиҳаи мазкур барои рушд додану тавсия бахшидани зеҳни сунъӣ дар сатҳи минтақавӣ чӣ гуна мусоидат менамояд? Дар паёми соли 2025 сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати мамлакат супориш дода буданд ки маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ гардад ва ин яке аз иқдомҳое ки имрӯз роҳандозӣ гардааст, ин иҷрои дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат ҳастанд ва маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар шаҳри Душанбе яке аз хусусиятҳои асосии фаъолияти маркази мазкур ин коркарди маълумотҳои калон мебошад. Як чизро қайд кардан ба маврид аст ки модоме ки мо дар бораи иқтисоди рақамӣ ва зеҳни сунъӣ ки ҷузъи ҷудонашавандаи рушди иқтисоди рақамӣ маҳсуб меёбад, ин коркарди маълумотҳои калон мебошад ва албатта барои коркарди маълумотҳои калон, яъне ки бо забони англисӣ big data мегӯянд, барои коркарди маълумотҳои калон албатта як инфраструктураи рақамии муосир ҳатман лозим аст ва ин аст ки бо дастури пешвои миллат ин маҷмӯа санги асос гузошта шуд аз ҷониби муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ ва дар маркази мазкур маълумотҳои калоне ки коркард карда мешаванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта дар ҳамин марказ коркарди худро меёбанд. Дар маркази минтақавии зеҳни сунъӣ ки онҷо маълумотҳои калон коркард карда мешаванд, яъне ки на танҳо барои ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин фарогирии дар минтақаи Осиёи марказӣ яъне ки муҳим ва зарур мебошад. Дар ҳамин ҷо мавриди зикр аст ки албатта бо истифода аз энергияи сабз маркази мазкур кор мекунад ва аз 50 то 75 мегаватт дар он коркарди маълумотҳо бо истифода аз энергияи сабз мешавад ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон тавре ки мо огаҳ ҳастем, стратегияи рушди иқтисоди сабз барои соли 2023 ва соли 2027 бо дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардида буд ва дар паёми соли 2023 сарвари давлат ироа намуданд ва гуфтанд ки мо Тоҷикистонро ба Тоҷикистони сабз табдил медиҳем ва албатта ин ҳам заминаҳои анамун дастуру супоришҳои пешвои миллат ҳастанд ки имрӯз амалӣ гардида истоданд ва барои рушди иқтисоди сабз ва иқтисоди рақамӣ дар кишвар мусоидат мекунад. Маркази минтақавии зеҳни сунъӣ инчунин барои лоиҳаҳои муштарак, лоиҳаҳои илмӣ ва лоиҳаҳои амалӣ дар он ҷо коркард карда мешаванд ва дар он ҷо олимон, муҳаққиқон метавонанд ки коркардҳои худро дар соҳаи технологияи рақамӣ ва зеҳни сунъӣ яъне ки роҳандозӣ намоянд. яке аз муҳимтарин бахшҳои маҷмӯа таъсиси маркази минтақавии зеҳни сунъӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. масоҳати марказ аз 10,000 метри мураббаъ иборат хоҳад буд. дар заминаи марказ маҷмӯаи муосири тадқиқотӣ, маркази рушди технологияҳои зеҳни сунъӣ, маркази намоишгоҳҳои байналмилалӣ, маҷлисгоҳҳои калон барои баргузории форумҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ, маркази коркарди маълумот ва инфраструктураи ҳисоббаробарии муосир ҷойгир карда мешаванд. яке аз хусусиятҳои ин марказ бунёди маркази коркарди додаҳои зеҳни сунъӣ бо истифода аз манбаъҳои энергияи сабз мебошад ки иқтидори он аз 50 то 75 мегаватт пешбинӣ гардидааст. ин нишондиҳанда имконият медиҳад ки дар Тоҷикистон зерсохтори муосири рушди технологияҳои зеҳни сунъӣ ва коркарди ҳаҷми бузурги маълумот таъсис дода шавад. бо таъсиси ин марказ шаҳри Душанбе метавонад ба яке аз марказҳои асосии рушди технологияҳои зеҳни сунъӣ, тадқиқоти рақамӣ ва ҳамкориҳои байналмилалӣ дар минтақа табдил ёбад. тавре аз агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо иттилоъ доранд,
дар доираи лоиҳаи IT Hub Душанбе ҳамчунин ду иншооти дигар бунёд мегардад. Яке аз онҳо IT Park Душанбе ва дигаре маркази тиҷоратии технологияи иттилоотӣ, яъне IT Business Center кушода мешавад ва меуфтед ки ҳамин марказҳое ки номбар карда шуд барои рушди соҳибкории рақамӣ ва ҷалби сармоягузории хориҷӣ чӣ гуна мусоидат менамояд ва ба соҳибкорону сармоягузорони мамлакат чӣ гуна кӯмак карда метавонад. дуруст аст, дар паёми соли 2024 аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём 5 солае ки рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардида буд ва ҳафтум масъалаи мушаххасе гузошта шуда буд, ин барои рушди соҳибкории рақамӣ буд. Ва албатта ин иншоотҳое ки имрӯз санги асос гузошта шуданд ва ифтитоҳ мегарданд, яке аз онҳо IT Park мебошад, дуюмаш маркази тиҷоратии технологияи иттилоотӣ мебошад. Дар IT Park албатта экосистемаи рақамӣ ва инноватсионӣ ташаккул меёбад, дар он ҷо стартапҳо рӯи кор оварда мешаванд. Албатта як муҳите мебошад, як пойгоҳе мебошад ки дар он ҷо тамоми барномасозон, муҳаққиқони соҳа коркартҳои худро рӯи кор оварда, барномасозони ҷавон метавонанд ки дар онҳо рӯи кор оварданд ва ташкилот, корхона ва муассисаҳое ки ширкатҳои IT дар ин IT Park ҳамчун резидент аъзо мешаванд ва албатта барои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия барномаҳои нави компютериро рӯи кор оварда дар он ҷо стартапҳо яъне ки вусъат меёбанд. Дигар масъалае ки дар бинои мазкур, яъне маркази тиҷоратии технологияи иттилоотӣ аст, барои ҷалби сармояи хориҷӣ, ҷиҳати ҷалби ширкатҳои хориҷӣ дар ин маҷмуа ки он аз иншоотҳои дигаре ки дар дохили худ дорад барои гузарондани конференсҳои сатҳи байналмилалӣ, барои гузарондани форумҳои сатҳи байналмилалӣ мусоидат мекунад. Дар ҳамин радиф қайд кардан ба маврид аст ки албатта бо ташаббуси агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастури супоришҳои пешвои миллат аллакай 2 сол аст ки як форуми байналмилалии калон бо номи Digital Tajikistan баргузор гардида истодааст. Соли якум дар соли 2024 буд, соли дуюм соли 2025 баргузор гардид. Албатта дар ин форумҳои сатҳи ҷаҳонӣ ки муаррифгари Тоҷикистон ҳамчун Тоҷикистони рақамӣ шинохта мешавад, бо ҷалби зиёда аз 30 давлатҳо, бо ҷалби зиёда аз 1000 коршиносон дар он форум иштирок карданд ва дигар конференсияҳои соҳаи зеҳни сунъӣ, конференсияҳои оид ба амнияти киберӣ баргузор гардиданд ки албатта мин баъд дар ҳамин маркази тиҷоратии яъне ки технологияи иттилоотӣ баргузор кардани чунин конференсияҳои сатҳи баланд, чунин конференсияҳои минтақавӣ дар назар аст. Албатта дар иншоотҳое ки IT Park ва маркази тиҷоратии технологияи иттилоотӣ ки ифтитоҳ мегарданд, дар он ҷо тамоми коркартҳое ки рӯи кор оварда мешаванд, платформаҳое ки сохта мешаванд ва маҳсулотҳои рақамие ки дар он ҷо эҷод карда мешаванд, албатта онҳо ба беруни кишвар, ба берун аз кишвар бароварда мешаванд ва Тоҷикистон низ дар радифи дигар кишварҳои ҷаҳонӣ яъне ки ба бозори технологияҳои рақамӣ ворид мегардад. Яъне ин иншоотҳо, ин маҷмуаҳое ки бо дастури бевоситаи пешвои миллат ифтитоҳ гарданд, ин иншоотҳо албатта муаррифгари Тоҷикистон дар манотиқи ҷаҳон ба мисле ки мо яъне ки дар боло қайд карда гузашта будем ки имрӯз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҷумҳурии Халқии Хитой, дигар кишварҳои пешрафта ки бо платформаҳои худ ҷаҳонро яъне ки пешниҳод карданд, дар бозори ҷаҳонӣ баромаданд, албатта ин ниҳодҳо дар баровардани маҳсулотҳои технологӣ, маҳсулотҳои рақамӣ ва инноватсионӣ муаррифгари Тоҷикистон дар манотиқи ҷаҳон мешавад. қисмати дигари маҷмуа IT Park Душанбе мебошад ки ҳамчун муҳаррики рушди соҳибкории рақамӣ ва экосистемаи стартапии Тоҷикистон фаъолият хоҳад кард. иншооти мазкур аз бинои 13 ошона иборат буда масоҳати умумии он 11500 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар доираи фаъолияти IT Park барои таъсис ва рушди ширкатҳои технологӣ, ҷалби сармоягузорон, дастгирии стартапҳо ва рушди содироти хизматрасониҳои рақамӣ тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. дар IT Park фазоҳои муосири корӣ, синфхонаҳои таълимӣ, марказҳои рушди соҳибкорӣ, маркази хизматрасонии равзанаи ягона, марказҳои коркарди маълумот ва дигар зерсохторҳои зарурӣ ҷойгир карда мешаванд. бузургтарин иншооти маҷмуа маркази тиҷоратии технологияҳои иттилоотӣ мебошад ки ҳамчун маркази кооперативии ширкатҳои пешрафтаи технологӣ ва ташкилотҳои байналмилалӣ хизмат хоҳад кард. ин марказ
аз бинои муосири 23 ошёна иборат буда масоҳати умумии сохтмони он зиёда аз 21600 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар марказ дафтарҳои муосири корӣ, толорҳои конферансӣ, марказҳои хидматрасонии рақамӣ, толорҳои намоишӣ ва майдони фурудоии чархбол ҷойгир мешаванд. иншоот барои ҷойгир намудани ширкатҳои байналмилалии технологӣ, операторони алоқаи мобилӣ, намояндагиҳои корпоратсияҳои ҷаҳонӣ ва ташкилотҳои байналмилалӣ пешбинӣ гардидааст. яке аз масъалаҳои муҳим дар ин самт ин омода намудани кадрҳои баландихтисос мебошад ва дар ҳамин масъала президенти мамлакат муҳтарам Эмомали Раҳмон агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои дахлдорро муваззаф намуданд ки дар ин масъала тадбирҳои зиёд андешида шавад ва мефтед ки дар доираи лоиҳаи IT Hub Душанбе ҳамчунин Душанбе IT School яъне мактаби IT ифтитоҳ мегардад ва мефтед ки ҳамин муассисаи муосири таълимӣ барои ҷалби хонандагон ва донишҷӯён ва тайёр кардани кадрҳои баландихтисоси технологияи рақамӣ чӣ гуна кӯмак карда метавонад? зимни ироаи паём дар соли 2024 аз ҷониби пешвои миллат 7 масъалае ки таври мо қайд кардем гузошта шуда буд. яке аз масъалаҳои чорум ин рушди сармояи инсонӣ мебошад, яъне ки бо роҳи омӯзиш ва бозомӯзии кадрҳо дар дохил ва хориҷи кишвар. дастури бевоситаи пешвои миллат аст ва албатта дастури пешвои миллат аз имрӯз пайгирона ва ҳадафмандона иҷро гардида истодааст. дар ин радиф аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, яъне ки кафедраҳои махсус ихтисосҳои соҳаи иқтисоди рақамӣ, зеҳни сонӣ ва технологияи рақамӣ таъсис дода шуданд, кафедраҳо ва факултетҳои соҳавӣ дар ин самт таъсис дода шуданд ва аллакай аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ омода сохтани мутахассисон идома дорад ва ҳатто аввалин хатмкунандагони ихтисосҳои зеҳни сонӣ аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ имсол дар назар аст ки хатм мекунанд. ва дигар масъалае ки ҷиҳати омӯзиши кадрҳо ва яке аз масъалаҳои калидӣ ва омили муҳими пешрафти иқтисоди рақамӣ ва роҳандозӣ намудани ҷузъиятҳои зеҳни сонӣ омодасозии кадрҳо мебошад. ин дар озмуни ҷумҳуравӣ илм фуруғи маърифат ки ин ҳам бевосита бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон соли чорум аст ки амалӣ гардида истодааст ва соли 2025 номинатсияи нав бо номи барномасозӣ ва зеҳни сонӣ ворид гардида буд ки албатта дар он муҳаққиқон, олимон, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии касбӣ бевосита иштирок карда коркардҳои худро рӯи кор оварда албатта сазовори ҷойҳои ва мукофотҳои олӣ гардида истодаанд. ин мактаб албатта барои омода сохтани мутахассисон, донишҷӯён ки бо фарогирии 1500 ҷойи нишастро барои омода сохтан дар назар аст. барои омода сохтани мутахассисон дар соҳаи амнияти киберӣ, робототехника, зеҳни сонӣ, барномасозии рақамӣ ва дигар ихтисосҳое ки марбут ба иқтисодиёти рақамӣ ва зеҳни сонӣ ва раванди инноватсионӣ аст дар ин мактаб омода карда мешаванд. ва албатта мактаби мазкур як муҳаррике мешавад барои сарҷамъ овардан, барои яъне ки омода сохтани мутахассисон. дар он ҷо ҳамчунин озмоишгоҳҳои муосир, озмоишгоҳҳои интеллектуалӣ, озмоишгоҳҳои виртуалӣ низ таъсис дода мешаванд ва дар мактаби мазкур IT мактаби шаҳри Душанбе ки дар дохили IT Hub Душанбе ифтитоҳ мегардад, корҳои зиёде дар оянда албатта итминон дорем ки ба сомон расонида мешаванд. дар ҳамин радиф қайд кардан ба маврид аст ки IT Hub Душанбе яке аз инфраструктураи муҳими иқтисодиёти рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон як маҷмӯаи бузурге мешавад. албатта барои ҷойи кор таъмин намудани зиёда аз 5000 нафарро имконият фароҳам меорад ва ин ҳам яке аз муваффақиятҳои бузурги кишвари мо дар самти роҳандозӣ намудани технологияи рақамӣ ва омода сохтани мутахассисони соҳаи зеҳни сонӣ ва инноватсия мусоидат менамояд. лоиҳаи IT Hub Душанбе як платформаи миллии рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия барои ҷалби сармояи хориҷӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва мустаҳкам намудани мавқеи Тоҷикистон ҳамчун маркази нави технологӣ ва инноватсия дар минтақа мусоидат мекунад ва шароит ва имконотҳои навро барои соҳибкорону сармоягузорон муҳайё месозад. ва ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ ва бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем ки мо суҳбате доштем бо коршиноси агентии инноватсия ва технологияи рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯз Ғафоров доир ба истифодаи технологияи рақамӣ ва зеҳни сонӣ дар соҳаи гуногуни мамлакат ва санги асос гузоштани лоиҳаи IT Hub Душанбе ки моҳи июни соли ҷорӣ
баргузор гардид. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. хайр, тансияту пирӯз бошед.